ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд хайртон киҳад. Қарор дорем дар ҳиҷома. Аммо ин бародари дамо мебинед, яке хориҳои беҳтарин бародарони ҳиҷомагар табиб чӣ дорад ҳиҷомаи хусусан дар худи котелники иншоалло адресош дар рӯи экран ва номрош дар рӯи экран. Ба ғайри ҳиҷома ин бародар табибат чӣ мегӯянд тавобат мекунад ба хости аввалш Аллоҳ. Гаймарид ҳамун зардовое ки дар иҷоҳо ҷамъ мешаванд дар сар, ҳамин бародар ба хости худо воситаи препарати худаш ҳозир мефаҳмад. Ҳамин бародар яъне ки ҳамаша нишон медиҳад чӣ хел тавобат карда дастшо метиҳад. нархи наво гап хабарши худаш мега, худаш қатъи гап занед, мана напурсед, да ҳамин худаш занг занед, гап занед. Ассалому алайкум раҳматуллоҳ. Мо дар метро Котелники микроайон парковия 1 корпус 7 қарор дорем. Ҳамин рақамҳои болои экран занг занед, ҳама чиша подробно мефаҳмем. Мо лечение мекунем гаймарита, ҳамчун гиёҳ. Мо мақсад ягон шприц намезанем ва симам намезанем. Ба гиёҳ 100% ҳамин гиной, ҳамин ҷазириҳое ки ҳамин зардобе ки дар ҳамин ҷо ҷамъ мешавад, ҳамаша 100% мефурӯем ба гарантияш мешавад. касоне ки гаймарид дорем, дарди сар дорем, пешониятон сӯхта мекунад, хошотон дард мегирад, чашмотон варам мекунад, ҳатман ба ҳамин рақамҳо занг занед. мо иншоалло дар хизматем. Чанд соми нархи наво? нархи навоша иншоалло дар ин нархи навош адил намегуфтад, яъне қиматтар мегира, аммо тавобат мекунад ба тарзи табиӣ, яъне ки народни лечение мегӯем ку тавобати домашни бобогӣ ҳамин хел мекунад. барори кор ҳама ҳиҷомарам дорам, масаж пидабош нархи навошам ин не нагӯ. занг занед. занг занед, нархиш қимате нест, арзона, ҳама дастрас карда метавонед 100%. ин пул мақсад ки метавонед ки дар 2 рӯз бо биёред. дарди сӯзоки иҷад пешо вақти сар хам мекунад, дам кардан ёки чашм варам мекунад, ёки инҷо сӯзок мегира, бинӣ тез маҳкам мешавад, об мегира. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон, лечение гаймарид дорем, иншоалло ки марамат кунем ҳама касоне ки гаймарид доранд ва мехоҳанд ки ба гиёҳ бе ягон шприц задан, бе ягон сӯзан задан, метавонем ки фақат ба гиёҳ бе ягон дард ба монанди ҳам бародар иншоалло ки муроҷиат кунед. рақамҳо дар болои экран. гаймарид худаш чӣ? гаймарид лечение, мисол ҳамаи зардобе ки дар ҳамин пешонӣ ҳастанд, дар ҷо ҳастанд, ҳамара 100% мебурозам бародар. ҳама чирки закуме ки дар ҳамин пешонӣ ва ҳамин гирди бинӣ ҳастанд, шумо ай дарди сар асабноки дарди сар азоб мекашед, ҳамин сабаб ҳам мешавад. марамат кунед, мо лечение мекунем иншоалло. ҳоҷи як ба чанд қам истаем та башкам? дӯстони азиз, мақсад ки дорои гиёҳӣ мисол мо пардара шикоф кардагӣ нестем ки дарҳол дар муддати 20-30 дақиқа бурояд. ай 4 каме кам то 8 соат, ай 8 соат каме кам то 4 соата ҳам хеле хоб. яке беруниш буфора туалет беруниш буфура бо вай мақсад ҳаст вариант. боз нигоҳ ме ки беруниш кунем. ҳамҷо шланг метавонам. мисол баъд кори дига дар телефон. яъне ки ҳами ҷош мекуна ҳамаша. не мехеза худш мера туалет лубой хеле бо миё башка мезана. бо миё башка мезана. баъд ба ҳамин рақамҳои рӯи экран занг мезанам. ҳаво ба инам рақамҳои насе. эх худо орҷу. Сата 20099. خراب منین نگاه چیکارش منه اینه توی رنگش دیگه میشه یعنی شکل خوب است این در چین شاو اومده اونم خرید رقم رو اکران همچنین دوستان عزیز وقتی چشون سر میکنن توابط اینه ببینید بعد این میخویم غایجی ایته میبره این بورتوتا دیجه است نه ایته ریخته است و دی غایجی